ма бо ғолиб Нурулло Алиев. Нурулло, туро бо баромади боваринок табрик мекунем ва ту аввалин ҷангвар дар таърихи UFC ҳастӣ, ки Тоҷикистонро муаррифӣ мекунӣ. Ин чиз барои ту чӣ маъно дорад? Эй бачаҳо, акнун бине ки ма дар куҷоюм. Аҳолии кишвари ма 10 миллион одам аст. Ма аввалин ҷангвар дар UFC аз Тоҷикистонум. Бине ки ма дар куҷоюм. Ма 22 солаюм. ма 25 соат ба ин ҷо сафар кардам. 93% кишвари ма ковзор аст. ма 22 солаюм ва аз байни 10 миллион одам ма аввалин ҷангвар дар UFC-юм. Табрик, ту ин корро ба боварӣ кардӣ. Намедонам оё ту медонӣ ё не, аммо ҳозир ҳазорҳо одам дар кишвари ту дар майдон муҳорибаи туро тамошо карда туро мухлисӣ карда истодаанд. Дар кишвари ман ҳозир соат 2 аст. Не, дар он ҷо ҳозир соат 3 шаб аст. бале 3 шаб ва 10 миллион одам дар ҳамон майдон Нурулло гуфта мухлисӣ карда истодаанд. Аввалин ҷангвар дар UFC. Медонӣ, дирӯз падари ма ба ма гуфт ки Нурулло, ба муҳориба баро, ғолиб шав ва баъд ба хона баргард. Ба он ҷо нигоҳ кун. Падари ма дирӯз занг зада гуфт ки эй Нурулло, баромада ғолиб шав, баргард ва туро тӯй мекунем. ту хонадор мешавӣ? Оҳо, табрик мекунем. Эй Дана, $50,000 бародар. Эй, ба ватани мо биёен. 25 соат роҳ ва ту дар он ҷоӣ. ту дар микрофон ҳам ба монанди Октагон хубӣ. туро табрик мекунем. Аввалин ҷангвар дар UFC ки Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад. Нурулло Алиев, хонумон ва ҷанобон.